Салому алейкум, дӯстони азиз. Якумин масъалаҳои охири китоби Здравко мебошад. Нобаробариҳоро исбот кунем. Шарти масъала ҳамине ки барои n адади мусбати бутун ин нобаробариро исбот кунем. Барои исботи ин нобаробарӣ мо телескопический сумма гуфтани суммаро истифода мебарем. Биён аввал ман исбот мекунем ин нобаробариро, баъд якчанд сухан дар бораи телескопический сумма мегӯем. Аввал агар шумо мушоҳида карда бошед, мо метавонем бинависем 1/2 квадрата хурди 1/1 зарби 2. Барое ки 2 квадрат ҳама вақт 1 зарби 2 калона. 1/3 квадрата хурди 1/2 зарби 3 нависта метавонам. Барое ки 3 квадрат калони 2 зарби 3. Хорошо? Ҳамин хел давом додан гирем. Агар 1/n квадрат хурди 1/n таҳри 1 зарби n нависта метавонам. Барое ки n квадрат калони n зарби n таҳри 1. Агар ки ҳамаи амиро ма ҷамъ кунам, ҳамаи ами тарафа чӣ мешавад? 1/2 квадрат ҷамъи 1/n квадрат ва ғайра ҷамъи 1/n квадрат хурди 1/1 зарби 2 ҷамъи 1/2 зарби 3 ҷамъи 1/n таҳри 1 зарби n. Агар ҳар ди тарафта мо 1 ҷамъ кунем, ай тарафи дасти чап суммае ки бояд мо исбот кунем ҳамонро ҳосил мекунем. Ин тарафи дасти рост суммае ки номаш суммаи телескопический сумма ва инро мо ҳисоб карда метавонем. Ин суммаро чӣ хел ҳисоб мекунем? 1 ҷамъи 1/2-ро метавонем бинависем 1/1 таҳри 1/2. 1/2 зарби 3-ро метавонем бинависем 1/2 таҳри 1/3 ва ғайраҳо. Ва охирон азора 1/n таҳри 1 таҳри 1/n нависта метавонем. Агар мушоҳида карда бошед, и аъзо ба и аъзо ихтисор мешавад, нобуд мешавад. Бигем 1/3 дар ҷои 1/3 пайдо мешавад ва нобуд мешавад. Ҳамаи аъзоҳо нобуд шудан мегиранд. Фақат ду адади аввал ва адади охирон мемонад. Ай баробар аст ба 2 таҳри 1/n. Барое ки n-и мо адади бутуни 1 калона, 2 таҳри ягон адади мусбӣ ҳама вақт аз 2 калона, аз 2 хурде. Барои ҳамин баробарӣ исбот шуд.